ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 3 июли соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 70 дирам ва $100 1132 сомониву 25 дирам. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 42000 сомонӣ сар мешаванд ва ҳамин хонае ки нархаш 42000 сомонӣ мебошад, дар охири навораи барамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ва пеш аз саршавии набор бародаро, як мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочно фурӯхта мешавад. Opel Astra G, коробкаш автоматай, соли барориш 2002, сӯзишвориш бензин ва газ. Мошин 100% ягон дард надора, ҳамин мешиниву ҳайш мекунӣ. Нархаш 40000 сомонӣ мебошад ва алишам мешава бо ягон Mercedes айболош сум дода мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. Имо WhatsApp дорад. Мошин айни ҳол дар ваҳдат қарор аст. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Обши 7 дар хонае, 4 дар хонае битонош рехтагие, 3 дар хонае дигаш то шкатурша кадагие. 7 сотиқ заминай. дар наздикиш мактаб, больница, аптека, масҷид. Мактаб ҳамагӣ 200 метр дур мебошад. ҷойгир аст дар деҳаи Уртабус, шаҳри Ҳисор. нархаш $20000 мебошад ва боз арзон ҳам мешавад. соҳибаш мегӯяд ки насиб ҳамин сол асфальт мекунанд. рақамош дар рӯи экрана. WhatsApp, имо дора. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Сароб. 10 сотиқ замин, гирдаш маҳкамай, дарвоза обсвет дора, қатъи калидораш 4 дар хона, кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳезумхона дорад. дар деҳаи Сароб, ноҳияи Рудакӣ да ҷойгир аст. номи аввалаи ноҳияи Рудакӣ Ленский района, кадоме надонам. дар наздикиш мактаб, масҷид, магазин ҳастай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархаш 450000 сомонӣ мебошад. бо варианти алиширам дора ба ягон духонага дар шаҳри Душанбе. бо савдорам мешавад. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2.5 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 веранд. ҷойгир аст дар 1 Советский, 2 Проезд, Шаропов 2, доми 1. сари роҳ мебошад пеши масҷиди Анаси панҷбахта. рӯ парӯжа шашликхонаҳо, қурутобхона 101. хулас ҷош ҷои беҳтаринай. нархаш бошад $75000 бо арзон мешава. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. WhatsApp доранд. боз як ҳавлии дигар аз шаҳри Душанбе. 1.5 сотиқ замин, 3 дар хонаи калон, 2 хона қатъи коридораш ремонти хуб доранд, 3 хона эмулсия кадагие. ҷойгир аст рӯ парӯи беморхонаи Истиқлол, шаҳри Душанбе. дар наздикиш мактаб, садиқ, при магазин, бозори Султони Кабир ва камтар болотар мерай цирк мешавад. ҷош ҷои хубай. нархаш бошад $365000 сомонӣ ва барои беремонт будани беруни хона, яъне ҳавлӣ, бо арзон мешавад. марҳамат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. соҳибаш дастрочно сум дар кор шудагиай, барое ки қарздорай, барои ҳамин фурӯхтестаиша. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, сехонага, дар 2 ошона, бинои советӣ, 59 квадрат мебошад. доми панелин, доми 4 этажаҳай. балкомаш 2.5 ба 7 балкомаш утеплит кардагиай. хона дар пушти бозори Фаровон ҷойгир шудааст, дар маркази шаҳр. пушти Фаровон барои раёсати Маориф. нархаш $31000 мебошад
рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ба сомонӣ 355 000 сомонӣ мешавад ва рақамҳое ки мебинен, рақаме ки ба 4 0 сар мешавад, ҳамин рақам WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, Садвин Савхозда. Ай шаҳри Бухтар 8 километр дур мебошад. Тарафи Вадазаборай 6 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай, 3 подвали чени хонаҳо дора. Хона турбаи ов кашидагиай бо пушти хонада дайроҳай. Нархаш $23,000 мебошад. Номерои и хонаам ранги номерои хонаи Бухтарай, ҳамин 4 0-уш WhatsApp дора. ҳавлии фурӯшӣ дар Палос, вилояти Суғда. Хона ҷойгир аст дар кӯчаи Темур Малик, дачни посёлка ба номи Дадабой Холматов. 6 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 кухни, 1 баня. Нархаш бошад $170,000 сомонӣ мебошад. бародаро, марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 1 этажа, 2 дар хона, 3 сотиқ замин, ҳамом дар дохили хона ҷойгир шудааст. хона қарор аст дар маҳаллаи Пули Чуқур, қафои тарабхонаи Бели Дом. маълумоти бештар бо занги телефонӣ марҳамат занг занед. Нархаш бошад $280,000 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино агар хато накунам аз 10 ё ки 11 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар Шолка комбинат. нархаш $292,000 сомонӣ мебошад. боз арзон мешавад. ремонтиш занеке гап нест, гарани махқул шуд. дома хонаи нав ремонт кардагиянд. ҳар як комнаташ тёпли пол дора, кухни гарнитури нав, ваннаи нав, унитаз, умывальник, хулос ҳама чиш навай, нав ремонт кардагиянд. нархаш хеле ки гуфтем $292,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 этажа, дар 4 сотиқ замин, 3 дар хона, ремонти кӯҳна дорад, миёна ва ҷойгир аст дар Лучоби Поён, 4-5 километр тақрибан аз физкультурни институт дур мебошад. дарахтҳо ва агарот дорад, светиш ҳамавақта ҳастак, дар наздикиш дарёча мегузарад. транспорт қатъиян проблема нест, арзон ҳам мешавад ва бо мошинам алиш мешавад. нархаш $210,000 сомонӣ мебошад. кадоме надонад Лучоби Поён дар куҷое бародаро, ҳамин ай физкультурни институт поёнтар мерай, баъд ҳамон Лучоб мешавад. кадоме агар ия нафаҳмид, ҳамин ай масҷиди нав, ми раҳай, ай раҳ усу мегзарӣ, боло поён рафтан мегирӣ, тарафҳои кӯҳ ҳамҷода Лучоб ҳисоб меравад. ина хитонам ай сураташ дида метавонед, ки дар ҷои кӯҳӣ ай на қафожа кӯҳай. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 1 этажа ҳавлӣ, 4 дар хона, 6 сотиқ замин, хонаҳош коробкаяй, беремонт, дарунаш шкатур дора, монтажам дора. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархаш бошад $125,000 сомонӣ, савдоам дорад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, 30 сотиқ замин, срочно фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар Сангтуда 1, лави дарё, ҳама намуд дарахти мева ҳаст. соҳибаш илтимос мекунад, ки беҳуда занг назанед. нархаш $100,000 сомонӣ мебошад. 30 сотиқ замин.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон нисбати дигар нарховар ҷойи беҳтарин. Як хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 10-ошунаи бинои новостройка. Айни ҳол котлован шарехтестан дом аз 16 ошуна иборат мешавад ва ҷойгир аст дар Якачинор профсоюз. ин территория дар бародаро якумш территория бениҳоят хуба, ҳамин баъди цирк поёнтар мефурӯй Якачинор профсоюзай. Ай цирк ёки поён мерай, ёки ай прокуратураи генералӣ поён мерай, профсоюз Якачинор мешавад. Дар ин территория айни ҳол сета фирма дом сохтестанд, манзилсозҳои аъло ва тибби суҳайб аллакай як 7-8 ошунаи домшона бардоштагиян. Ине сеюм фирма рости гап намедонам номуш чияй, нав сар кардагия ай котлованшай. Барои ҳамин нархаш бениҳоят арзонай барои территория 206 000 сомонӣ ҳамагӣ арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. Дом премиум класс мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат як хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар посёлкаи Наврӯз. Подвал агаро дорад, нархаш бошад 150 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон духонага бо масоҳати 75 метри квадратӣ, ине ки квадратураш зур будай, дар 5-ошуна. квартира дар доми Қурутоб, доми нав, пеши поликлиника бо чизу чораш фурӯхта мешавад срочна. нархаш 175 000 сомонӣ. аз 82 микрорайон хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. дом худаш аз 4 ошуна иборат аст. назди роҳи Калонда дар наздикиш мактаб Садиқ ҳаст. чӣ хеле ки гуфтем дар 82 микрорайон ҷойгир аст. ремонти миёна дорад. нархаш 307 000 сомонӣ мебошад бародаро ва ин яке аз арзонтарин хона дар 82 микрорайон. чӣ ба ки ин территория бениҳоят территория хуб мебошад, барои ҳамин нархҳо дар инҷа камтар баланда. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 8 сотех замин, нархаш бошад 42 000 сомонӣ мебошад. мутаассифона ягон маълумоти иловагӣ надорем. ҳамаи маълумота метавонед аз соҳибаш дастрас кунед, рақамошон дар рӯи экран. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардаед. То боздид барори кор шумода.